салому алейкум баҳомадавай ки моро тамошо мекунед. Яъне гуфтед мо ҷои нехелем чихолои қулиномаги фасо модели базе бош ози аялам нарх навора пирсия мерем моделошам гарини бисёр фақат любой размер ҳаст. моделош бениҳоят бисёр нехел казадаги то фасонат 3 ба 6 ҳаст. Аки 4 ба 4 ба 6 нест. штан ака размерош ай чанд то чанд гуфтӣ? Ай якним ба чанд? Ayakning badu sarmaydi do'sti bashasha. Ayakning Ayakning bashasha. шумо хутониден ай якним ба се сар якним ба ду якним ба ду сар мешавад то 3 ба 6 ва дигар намуд моделош нав ҳастанд. аз аяла нишонтон метем нархи навои чанда яка Yo ina mudosh 550 500 damet. ина нархи нав ёшам ака ишам чиз ишам ҳама як нархи дани чиқи базебан чихола аз ай параш нишон метам параи чихол нехелай базеби фасон гарантия қади бор безеб намешавад ҷазира намешавад пад намезана ягон дардиш намезана ё чи ака ҳамин нарха салому алейкум духтарако. Одам ки корша дӯст доштак анами хали усталои зебо закас мекунаву ба худаш зонаи корӣ тайёр мекунад духтарако. Зонаи корӣ ма ки ма шумо видео кадом партуфтум ина ҳам штативу май плифабилика ҳам бору май плифабилика устал май плифабилика ина духтарако. Меҳнати чанд солаи ман духтарако инстаграм мара булғоб кард бо ма корма айсар шурӯъ кардам бо кору меҳнати хума айсар кардем ина духтарои хушрӯ ҳолиам ақиб намонде. Биёен ҳамроҳи мо кор мекунем ҳамкорӣ мекунем пулу моли зиёд кор мекунем дар ширкати фабилик ина духтарако. намехоҳем хали зонаи корӣ дошта бошад ина Bay namudosh 450 meşe, namudosh 350 meşe, namudosh 330 meşe, namudosh 450 meşe. аз аяла акҷон ира чанд гуфта яка Namudosh 330 350. 330 350 размерош ҳамаш аст. Hamma razmer ast. хоб айш чи U namudosh bo 430 somon. и 430 сомон ё чи яка 450 350. 350 айш 350 иш чи Ush razmerosh du bachora kali doram. ду бачари коридор не значит 280 somon, 260, 250. 250 намеша Bo 430 somon. 430 ёш чи яка Usham 430. 430 ина хосга нархи навои фасон ин нархи ягон ҷо намеоян нархи пасти зур нигоҳ кунед иш чи яка Ush 330 somon ayami materialai gulush deganam. фаҳмо хоб ина чи яка ҷон нахиломдаги Ush 450 somon. 450 сомон хулоси гап нем хеле нархи наво ҳамаш дар рӯи экран навишанда мемонам номерҳо дар рӯи экран барои заказ кардан занг занед любой ҷо любое время доставка дорем Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем.